салом дӯстон ва мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед ва имрӯз мо беҳтарин хабарҳои ММАро ҷамъоварӣ кардаем ки пешкашатон менамоем. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. аксияи калон танҳо аз 5 то 15 январ. дӯстон, сехи пойафзолбарории мо барои шумо дастравкаи бепулро танҳо даруни Русия эълон мекунад. беҳтарин пойафзолҳо аз чарму замши тозаро ба шумо пешниҳод менамоем ки новобаста аз чанд дона гирифтанатон дастравка ройгон аст. пойафзолҳои мо ба сифати стандартҳои замонавӣ ҷавобгӯ буда дар Доғистон истеҳсол мешаванд. ҳама вариантҳоро дар телеграм-канал гузоштаем. Даромада тамошо кунед. Силка дар комментария. размкори тоҷик Нурулло Алиев, ки дар категорияи вазни сабук дар мусобиқаи UFC Fight Night 249 дар Лас-Вегас баромад кард, пирӯз гардид. рақиби Нурулло Ҷо Солеки буд, ки бо қарори якдиёнаи даварон дар натиҷаи 3 ӯро мағлуб кард. Алиеви 25-сола дар 10 рақобати гузаронидааш 10 ғалаба ба даст овардааст. Солеки 31-сола бошад, дар 19 мубориза шашумин маротиба мағлуб гардид. пас аз ғолибият Нурулло чунин гуфт: вақте ки маро ҷарроҳӣ карданд, ман хело хавотир будам. мураббии Нима ҳар рӯз мегуфт: Нурулло, ту боз ҳам боқувваттар бармегардӣ, хавотир нашав. ва мо кор кардем бо мураббии бокс Артём Кузьминов. фикр мекунам баъд аз танаффуси 2 сола нишон додам ки ба чӣ қодир ҳастам. ҳарифи ман оддӣ набуд. ҷароҳат агар надошта бошам, омодаам боз ба набард бароям. Нурулло, с победой, брат. Салам алейкум. Что пожелаешь Муину, брат? Муин, уже я что-то открыл, твоя очередь. Иншаллах, без сомнений, ты выиграешь в этом бою. Будем за тебя дуа делать. Весь Таджикистан будет смотреть за тобой. И мы все будем болеть за тебя, брат мой. Давай, Муин. дар робита ба сухтурҳо дар амрико овозае пайдо гардид ки мусобиқаи калони UFC 311 метавонад бекор карда шавад. намоиши UFC 311 шаби 19 январ дар Intuit Dom, майдони дастаи баскетбол баргузор мешавад, ки дар Лос-Анҷелес қарор дорад. ин макон аз маркази оташ 18 километр дур аст. баъдтар маълум шуд ки роҳбарият мусобиқаи UFC 311-ро ки дар Лос-Анҷелес ба нақша гирифта шуда буд, бекор накардааст. дар ин бора SNT-Ali Sports хабар дод. ёд раст мешавем ки дар ин мусобиқа размкори тоҷик Муин Ғафуров зидди рақиби ҷопонӣ Риния Накамура баромад хоҳад кард. ғафурови 28-сола дар нимаи касбӣ дар 19 муҳориба ғолиб омада ва 6 маротиба мағлуб шудааст. дар муҳорибаи қаблӣ Муин бо қарори якдиёнаи даварон дар UFC on ABC 6 22 июни соли 2024 бо Кан Кен Хои кореягӣ пирӯз гардид. Риния Накамура 29 сол дорад. рекорди ӯ дар ММА 9 ғалаба буда шикаст надорад. дар ҷанги қаблии ҷопонӣ Карлос Вераро мағлуб карда буд. мо ба Муин ғолибиятро таманно мекунем. ташаккур ки видеоро то ба охир тамошо кардед. то видеои навбатӣ, хайр дӯстон.